анами ҳамаш фикронаи камбагалӣ аст ки аста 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 одат шуда мемонад. мардуми камбагал одатҳои бадро ба худашон тарбия мекунанд, не ки ҳамона надониста мекунанд. чиба ки муҳиташон бисёртар дар байни ҳамон мардуми одатҳои баддошта мегарданд. вақт нигоҳ кунед, таксиста мешиносад, носкаша мешиносад, адвоката мешиносад, юриста мешиносад, занакабоза мешиносад, арахура мешиносад, муллоя мешиносад, олема мешиносад. чиба ки вақте ки шумо ҳамроҳи одамое гаштед ки ҳамин хел одати бад дорад, вай аста шумо ҳамон ба одат мекунед. ин ба монанди осиё аст ки дар байни осиё бошед, чангаш ба шумо мерасад. агар ки кумур шумо исун кашола карда партед, ангишт кумур сиё мешавед. равған исун реза дастатон чарб мешавад. инам ҳамон хел аст. ана кун мардуми камбагал чӣ хел одатҳо доранд? одатҳои мардуми камбагал дурӯғгӯе. нигоҳ кунед, як бор фикр мекунад ки дурӯғгӯм мумкин ки намедонад ку дурӯғгӯе рафтор дуюм бор такрор шуд, одат шуда мебаровад. бахиле, ҳасадхӯре якдигар, таҳассубчӣ не ҳасадхӯре якдигар. ана ғайбат, фақат гапи дигаро. туи ин кас ин хел буд, мошини фалон кас фалон хел, манами хел ғайбат. ана тамбал хушаш намебиёд ки кунад. тамбале ҳама тамбалтарин одам кияй? ҳамон тамбале ки тамбали ақлӣ дорад. то есть ман шумо ба гуфтам ку кадом ҷузъи бадани одам ҳама тамбала, ин мозг, ин майнаи сари шумо. ана хароҷота бисёр кардан, ин одати мардуми камбагалай. ҳама қадar даромад дорад, ҳамон даромад расход мекунад. ҳама қадar даромад дорад, ин даромад зиёдтар расход мекунад. агар ки 2000 сомони даромад дошта бошад, 2500 сомони расход мекунад. баъзе вақт ҳозир дасташ пул нест, неки рафта харид мекунад, мегӯд ки пулам ки шуд метиям. то есть инам одат шуда мебаровад. аввал расход, баъд даромад. нигоҳ кунед, аввал расход мекунад, баъд азоб кашида зиқ мешад. чиба ки вай телефон мекунад, ин телефон мекунад, ин пула куҷо уфтатиям гуфта. анами ҳамаш фикронаи камбагалӣ аст ки аста одат шуда мемонад. шумо бояд ки аввал ҳамин привичка, забони русиш ба одат привичка мешад. аввал шумо бояд ки привичкаи мардуми сарватманда тарбия кунед худатон ба, баъд ин привичка, ин чизе ки шумо ба одат шудагиай, шумо ба ёрдам мекунад ки муваффақ шавед. баъзе одамо мана мегӯянд шумо монда намеша ҳар рӯз кор кардан ба, шумо монда намеша ҳар рӯз китоб хондан ба. не, ман ҷурабозӣ надорам. ягон ёро рафиқи бисёри ман надорам. ёро рафиқи ман партнёром, ёро рафиқи ман манаи коргаром, ёро рафиқи ман шогирдом. ман туйгардӣ ё ки гапгардак надорам. ҳамон туе ба фақат мерам ки ҳамон туй барои ман дар ҳақиқат зарурай. мана ин туйгардию ин чизҳо вақти шумо бисёр мегирад. одати мардуми камбагал чиай? пул расход кардан, ҳамон ҷое ки вай пул баргашта намебиёяд. диққат кунед, як бор карда, ду бор карда, 10 бор карда, ҳамон ба одат мекунад. ҳамон ҷое пул расход мекунад ки вай пул баргашта намебиёяд. тамоман гашта намебиёяд. барои ҳама қадар якумин коре ки шумо бояд кунед, шумо бояд ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кунед. вақте ки одатҳои мардуми сарватманда худатон ба тарбия кардед, анамон майнаи сари шумо дигар зиддията баст мекунад.